салом аз Тоҷикистон. салом аз шаҳри Уфа. ҳозир дар душанбе соат 15:29. шумо дар киҷо қарор доред ва соат чанд аст ва то ин муддат кадом корҳоро шумо иҷро кардед? ман Шамс Фубедил Исуфович қарор дорам айни ҳол дар шаҳри Уфа, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Башкортостон. айни ҳол машғул ҳастам, яъне хонда истодаам, баъди донишгоҳро тамом кардам дар ватани азизамон, донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибн Сино. ва баъд аз он муддати 2 сол аст ки дар муддати 2 сол ординатураро дар ҳамин шаҳр, яъни шаҳри Уфа хатм намудам. ва имсол сеюмин сол аст ки баъд аз ба даст овардани квота барои таҳсили худро давом додан ҳамчун аспирант дар ҳамин шаҳр хонданро давом дода истодам. то ҳамин қисмати рӯз шумо чӣ кор кардед? хуб, то қисмати рӯз ман рости гап аслан кор мекунем. Шабона бошад, мо духтури навбатдор, ҳамчун духтури навбатдор кор мекунам. рӯзона бошад дар клиникаи донишгоҳ ки яъне таҷрибаомӯзии ман дар он ҷо мегузарад, дар ҳамон ҷо мебошам рӯзона. байни 2-3 рӯз ҳаст, ҳамин якум курсам ба охир расида истодааст. экзамен, яъне ки экзаменҳои ман дирӯз аз философия экзамен супоридам ва пагоҳ бошад аз забони хориҷӣ барои ҳамин тайёрӣ барои экзаменҳо. дар вақтҳои бекоритон, агар ки вақти бекор пайдо кунед, чӣ кор мекунед шумо? дар вақтҳои бекорӣ, аслан дар вақтҳои бекорӣ ман ба хондан машғул мешавам. на танҳо ман фикр мекунам ҳама духтуро, ҳама шахсоне ки дар ин касб ҳастанд вақти холигӣ ҳам надоранд, аслан ба кор ва баъди кор ба хондан машғуланд. дар як соли донишҷӯӣ гирандаи стипендияи президентӣ будед? бале, гирандаи стипендияи президентӣ будам. аз ҳамон пули стипендия ягон чизе гирифтед барои ёдгор, ки яъне ҳамин пули стипендияи президентӣ аст гуфта ва ҳамон монда бошада дар шумо? ман рости гап стипендия ман аз курси якум мегирифтам, аз донишгоҳ, мақсад стипендияи президентӣ баъдан боз дар он ҷо вай шуд. бале, ман стипендиямро вақте стипендия гирифтам, стипендияи президентӣ ин суми кам нест. барои донишҷӯ ин як маблағи хеле хуб аст ва сум зиёдтӣ ҳам мекунад баъзе ҳолатҳо. ман бори аввал гирифтам ин маблағро ва вақти ба хона омадам, ман бародари калон дорам дар он ҷо ки он бисёртар барои хондани ман, аз ҳама ҷиҳат маро дастгирӣ мекунад. ҳама бародаронам дастгирӣ мекунанд. бародари калонӣ бошад, онҳо бо диққат ҳастанд. ман вақти маблағҳоро овардам, гуфтам ман стипендия гирифтам, мақсад ман ино ба шумо метиҳам. оно гуфтанд не, мақсад барои худат чизе ки интихоб мекунӣ, сумат бигзор дар худат истад. ман як роҳи хуберо фикр мекунам интихоб кардам. аз ҳамон маблағҳо ман доим китоб харидам, ҳамон китобҳои фаннии худам, мақсад аз якум то шашум курсӣ чивай китобҳое ки барои ман дар кор буд, дар хона дар Тоҷикистон ҳама ҳамин китобҳо дар ман ҳастанд. агар тақрибан гӯем чанд китоб доред? тақрибан агар гирем аз китобҳои харид кардам, агар аз аввал то ҳозир гӯем, як тақрибан 25-30 китоб ҳозир вақте ки дар ин ҷо омадам аз касби худам, яъне ки китобҳои урологӣ гирифтам. аз фанҳое ки дар донишгоҳ хондам 45-50 китоб тақрибан ҳаст. дар бораи таҳсил ва устодон ба мо бигӯед ки чӣ хел аст дар
уфа як ҷавони тоҷик чӣ хел дарс хонда истодааст? дар бораи таҳсил дар ин ҷо хело ҳам хуб аст, хуб ба роҳ монда шудааст. Ман аз дастовардҳое ки чизҳое ки дар ин ҷо маро омӯзонданд, ман бисёр ҳам шукргузорам ва ман ин устодони худро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Доимо агар дурам шудем дар хизмати инҳо мемонам. Бисёрам як дар таҳсил дар инҳо бисёртар ҳай акун дар ҳама ҷо дида намешавад, лекин баъзе баъзаҳое ҳаст ки мақсад мо дар ҳамон ҷо мегузарем ҳамин ординатурамонро. ҳар моҳ моро ба ҳар як баъдаҳо мақсад тақсим мекарданд. Яъне ки 4 та ординатор мақсад 4 нафараш ба дигар больница мерафт, ба дигар беморхона мерафт барои ёдгирии, 4 нафар дигар ба дигар беморхона. Ман бисёртар дар больницаи рақами 8, дар беморхонаи рақами 8 шаҳри Уфа бисёртар вақти худро гузарондам, давраи ординатураро, ва дар ин ҷо бисёр маро дастгирӣ карданд, бисёр чизҳоро омӯзонданд. ҷарроҳиҳоро, яъне омӯхтани бемориҳоро, ҳар намуд методу намудҳои ҷарроҳиро омӯзонданд. муносибати устодон бо шумо чӣ хел аст? Муносибат беҳтарин аст. Дар ин ҷо дида намешавад ки мақсад то дар ин ҷо на танҳо тоҷикон ҳастанд, дар ин ҷо тоҷикон ҳастанд, аз Қазоқистон, мардуми Қазоқистон барои омӯхтан мебиянд ин ҷо, ё ин ки аз давлатҳои араб, аз Яман мебиёянд, ҳамкурсои мо ҳастанд, аз Ироқ мебиёянд. Дар ин ҷо нест ин хел ки ту аз куҷо ҳастӣ, мақсад ту тоҷик ҳастӣ ё ин ки ироқӣ ҳастӣ, мо ба ту ягон чӣ намеомӯзонем, ё ки бадбинӣ, ин хел чизҳо дида намешавад. то ҷое мо медонем дар давоми таҳсилатон дар ординатура авҷи коронавирус шуд ва шумо дар беморхонаи рақами 8 кор кардед ва ҳатто ифтихорнома аз сардухтури ин беморхона гирифтед. дар бораи ҳамон рӯзҳои сахт чӣ метавонед бигӯед? бале дар шаҳри Уфа дар беморхонаи рақами 8 ман ба кор даромадам. ростӣ вақте ки ман ба кор даромадам, ягон ординатор ё ин ки мақсад ягон духтурам аз тоҷико дар беморхонаҳои шаҳри Уфа ба кор надаромада буданд. Вақте ман даромадам, баъд бачаҳо бисёр шуданд ва ёам даромаданд. мо нишон додем, ҳатто донишҷӯёнам ба кор даромаданд ба ҳайси бародари тиб ё ин ки духтур ва дигар намуди масалан санитар ба кор даромаданд. мо низ нишон додем ки қодир ҳастем, метавонем дар баробари инҳо ҳам рости истода ба мардум кӯмак расондем. Аслан вазифаи мо, вазифаи духтурон, ин касбе нест ки мақсад ин мардумро ба гурӯҳ тақсим кунад, ё ин ки ман инро лечени мақсад табобат мекунам, дигарашро намекунам, ин хел нест. аз ҳамин ҳисоб мо низ ба ин ҳамчун духтур ба ҳайси духтурони ҳамин ба қатори ҳамино даромада ба мардум кӯмаки худро расонидем. бале рӯзҳои сахт буд, бале тарс. ростӣ аз хона вақте ки нав сар шуда буд ҳамин беморӣ, ман бо падару модар, бо фарзандони падар суҳбат кардам. Ман гуфтам ман ба кор медароям. Оно гуфтанд не, кори ту ба мо дар кор нест. ман гуфтам ё ки сумад ё ки кора дар кор нест. хон ҳамун больницае ки ман ординатура мегузаштам, больницаи рақами 8, ҳамунҷоро яъне ки бастанд, ҳамчун госпитал кушоданд ки дар он ҷо фақат беморон бо ташхиси бемории коронавирусӣ мехобонданд ва
мо низ ба кор даромадем. охир 2 бор 3 бор пурсидам, гуфтам ин барои ман таҷриба аст, ман бояд як чиро омӯзам, ман медарам ба кор ва иҷоза додам. баъдан даром شما نفری هستید که هم در تاجیکستان و هم در روسیه تحصیل کردید. فرقیت و مانندی ها چی هستند در این دو دولت تحصیل؟ фарқият аслан фарқият бисёр ҳам дида намешавад, бале дар ин ҷо шароитҳо бисёр ҳаст. Шароитҳо чӣ гуна шароит, яъне аз ҳисоби мақсад ҳамчун ман дар касби худам мебинам, мақсад дар ин ҷо каме ҳам бошад пешравиҳо дида мешавад. мақсад ҳозир дар шаҳре ки ман ҳастам, дар клиникае ки ман мегузарам аспирантураамро, яъне ки таҷрибаомӯзию дарсамро, дар ин ҷо бо робот ҳастанд, ҷарроҳиёро мекунанд бо робот. бисёр лапароскопический методҳо ҳастанд. дар мо ин чизо кам дида мешавад. худо хоҳад мо ҳамчун ҷавонони оянда, яъне ҳамчун табибони ҷавон ҳаракат карда истодаем ки як чиз омӯзем ва ин методҳои навро дар ватани худ истифода барем. حالا یعنی شما هم کار میکنید و هم تحصیل میکنید، وقت برای شما کمی نمیکند؟ وقت اصلا وقت هست. من راستی شبانه کار میکنم. شبانه همچون دکتری نوبتدار، دکتری اورولوگ در بیمارخانه رقم 8 همونجا نوبتداری میکنم. روزانه باشد درس و تجربه آموزی و کارهای علمی رو پیش برده ایستادم. در صفحه اینستاگرام تو من یک چند صورتی دیدم که یعنی حالتی کاری شما را نشان میدهند، اما یک صورت کمتر عجیب نمود. یعنی شما در وقتی کار بگیم به صورتگیر نگاه کردید، یعنی همین خیلی ممکن است؟ چه خیلی شده می؟ راستی گپ ما در آنجا وقتی که با ما صورت گرفتن، ما علاقه جراحی رو به ختم رسونده بودیم. یعنی بله به ختم رسونده بودیم، تمام کرده بودیم جراحی رو. برای همین بعد در آنجا با همکسبمون صورت گرفتن. این کسب ما است. این مقصد صورت گرفتن ما برای یگان نمایش یا که خودنشانتی نیست، این از دوستداری کسب، دوستداری با کسب خود است. با جز آنی که کار میکنید و تحصیل میکنید، یگان مشغولیت دیگر دارید؟ راستی مشغولیت دیگر نیست، برای اینکه مشغولیت دیگر برای سلامتی ما حرکت میکنیم که سلامتی خود رو نگاه داریم. با ورزش سبک کمی هم باشد در وقت خالگی مشغول میشویم. بعداً این در کمی وقت بود من باز کورس گذاشتم، کورس اولتراسادو، کورس تشخیص اولتراسادو، دیپلم رو علاقه گرفتم. نصیب در پیش در نیت هست ماهای آخرهای ماه ایون کورس اندرولوژیا رو گذاشتم در کور در شهر مسکو. نیت ها هست ما در اونجا علاقه نامنویس شدیم. باید که 10 روزه 15 روزه در اونجا این کورس رو گذاریم. زندگی رو از کدام راه تامین میکنید؟ زندگی رو راستی ما رو تو وقتی اسپیرانت
ординатура мақсад бародарон маро росига таъмин мекунанд. Ман бисёр ҳам миннатдорам аз ҳамаи бародаронам. Ман дар оила хурдӣ мебошам, онҳо бисёртар ба ман дастгирӣ мекунанд. ҳама бародаронам, аз ҷумла бародари калониам Нодирҷон, акай Нодирҷон, ки бисёртар онҳо бисёртар ба ман мегӯянд, шумо дар фикри мақсад таъмини худ набошед, хоҳ курс мегузаред, ягон намуд илмро хостанед аз худ кардан. Ман ба ҳама ин чиз ҳама вақт дар бари шумо ҳастам. Акай дуюмам, акай сеюмам, акай Одилҷон, онҳо ҳам ҳамчунин ҳама вақт дастгир ҳастанд. Шукргузорам ва аз ешон миннатдории худро баён мекунам. ҳоло ҳам ҳоло бошад, ростӣ ман ба тариқи квота дохил шудам. Аз ҳамин ҳисоб як каме ҳам бошад маблағ аз ҳисоби стипендия ҳаст мегирам ва аз ҳисоби шабона навбатдорӣ карданам як каме дигар маблағ мешад. Худамонро таъмин карда истодаем. Бародаронам равон мекунанд. ин мақсад вай нест ки мақсад ман мустақил рафта истодам, мустақилона не. Ягон вай агар шавад, ман ҳатман бародарон ба ман ҳар рӯз занг мезананд, мепурсанд бо чӣ таъм. Мақсад хуб аст, мақсад ҳаст, ҳолиам дастгирӣ ҳаст. Ин намешавад. дар Русия ба ҳамватанони худамон ягон намуд кӯмак мерасонед шумо? Кӯмакҳои тиббӣ дар назар дорам. кӯмакҳои тиббӣ, бале, ман дар ҳамон ҷое ки ба кор даромадам, ман худ ғариб ҳастам, дар ғарибӣ ҳастам. Ман лаззати ғарибиро медонам. Барои ҳамин мебиёянд, бале, мебиёянд, ҳамватанон мебиёянд, ёки номерҳои телефонамро аз ягон кас мегиранд, занг мезананд, онҳо мебиёянд. Ман ягон мақсад ҳастанд шахсоне ки онҳо гражданство доранд, баъзе шахсое ҳастанд ки гражданство надоранд. Бисёртар мушкилӣ дар шахсое ҳаст ки мақсад гражданство надоранд. Ман онҳоро вақте ки омаданд дар соҳаи худам, мақсад агар шикоятҳои аз тарафи урология бошад, бе ягон чиз талаб кардан, ҳатто ташхисҳоро бесум гузаронида ба онҳо кӯмаки худро мерасонам. саломат бошед. Охирин маротиба кай Тоҷикистон омада будед? Ман баъди хатми донишгоҳ ба ҳамин шаҳр омадам, ҳоло барнагаштам. ин 2019 буда? Мешавад. Бале, бале. мо хӯрокҳои зиёд дорем. Яъне тоҷикҳо хӯрокҳои зиёд доранд. Дар Русия кадом намуди хӯрокҳои моро омода мекунед? яъне худамонро мехӯред ва кадомҳояшро аз ҳама зиёд ёд мекунед? рости гап, ман намедонам. Нони ватан, оби ватан, ҳама чиро ёд мекунам. Беҳад ман баъзе шахсоне ҳастанд ки дар ин ҷо озод мегарданд, ягон мақсад вай нест унода. Лекин ман 3 сол аст намешавад, ягон мутобиқ нашудам. Дар ин ҷо ҳастанд, мақсад ошхонаҳо ҳастанд. Вақте аввал омада будем, бори аввал, мақсад соли 2019, дар ин ҷо ман ягон ҷоро намедонистам, каме мушкилиҳо буд. Лекин баъдан шинос шудем, фаҳмидем дар куҷо вай ҳаст, ошхонаҳо ҳаст. Меравем, камкам меравем. Ҳамон оши тоҷикӣ ки қурутоб ҳаст, дар ин ҷо ҳаст, лекин ба чизои ватан намебурояд. худатон хӯрок намепазед? хӯрок мепазем гоҳ-гоҳ. иду ҷашнҳоямонро чӣ хел мегзаронед? наврӯз, иди рамазон, иди қурбон, ҳамино. дар ин ҷо иди наврӯзро ростӣ дар донишгоҳ ҷашн мегиранд. Донишгоҳ мо меравем, тамошо мекунем. Дар ин ҷо донишҷӯён ҳастанд, донишҷӯёни ҳастанд ки лаёқат доранд, мақсад суруд мехонанд. На танҳо аз донишгоҳи мо, яъне аз донишгоҳи тиббӣ, аз дигар донишгоҳҳо ҳам ҷамъ шуда мақсад ҷашн мегиранд.
мо дар ҳамин ҷашн дар донишгоҳ рафта яъне тамошо мекунем аз ҷашнҳое ки дар ватан будем дар он ҷо мақсад ба ёд меоварем. ҷашнҳои иди рамазон, иди қурбон бошад, инҳоро низ ҷашн мегирем. лек чӣ гунае ки дар ватан будем хеле. бо ҳамин касб пас аз хатми аспирантура ба ватан омаданед ё ин ки ҳамон ҷо кор мекунед? Чӣ хел? ростӣ баъд аз хатми аспирантура ман сараввал бояд ҳар як шахсе ки аз ватан дур мешавад бояд ин дар фикри вай бояд набошад ки мақсад аз ватан дур шуд, тамом барнагардад ё ин ки мақсад ягон фикри дар дигар ватан доданро кунад. Ба фикри ман ин хато аст. Барои ҳамин манам ҳамчун як духтури таҷрибадор шуда ба ватан баргаштаниам ки дар хизмати халқ бошам. Бале. шумо аз зумраи ҷавонони мо ҳастед ки яъне роҳи таҳсилро пеш гирифтед, на муҳоҷириро, на ягон кори дигарро. бигӯед ки хондан мушкил нест? ростӣ агар ҳар як ҷавон агар дар назди худ ягон мақсад монад, ман фикр мекунам мушкилиам пеши ба вай намешавад ягон мушкилӣ вақте ки агар мақсад дошта бошад. бале ин илми тиб бисёрам мушкил аст. На ҳар кас метавонад дар ин соҳа то ахир равад ё ин ки мақсад ба кори илмӣ кори худро дар соҳаи илм давом диҳад. Бисёрам мушкил аст. Лекин барои ин сабр бояд кард, тоқат бояд кард, сабр бояд кард ки ба мақсадҳои худ расем ва дар оянда соҳиби касбу таҷриба шавем. Дар ниятҳо аст, дар нақшаҳо ҳаст ки вақте гашта омадем ягон мактаби урологияро, ҳамон школа, урологическая школа мегӯянд, мактаби урологияро кушодан дар кор. донишҷӯёе ки мақсад мехоҳанд донишгоҳро хатм кунанд ва ба ин самт, яъни самти урология мақсад касби худро дар ин самт давом диҳанд. Мақсад ба онҳо аз давраи донишҷӯӣ аз фанни урология, аз ин касб бохабар созем, илм омӯзонем ва дар мо интернатура мегузаранд баъди донишгоҳ, баъди хатми донишгоҳ. яъне агар ҳамин мо ҳаракат кунем, соҳибкасб ки шудем, дар ният ҳаст ҳар сол ҳамин хел шогирд гирифта, бисёр шогирд, не якто ёки дуто гирифта шогирд тайёр кунам. Шогирдҳои вақташонро мақсад як сол дар онҷо интернатура, мақсад ё ин ки мақсад интернатура як сол аст ё ин ки ординатура 2 сол. мақсад шогирдҳое не ки фақатан вақтро мақсад вақтро просто так нагзаронанд. мақсад мо шогирд тайёр кунем, ҳама забардаст шаванд ки дар оянда ба мо раҳмат гӯянд. ба ҷавонони дигар мақсад мо аллакай омадем дар ин ё хондани боз ҷавонони дигар ҳастанд дар донишгоҳҳо хонда истодаанд ё ин ки ягон мақсаде доранд ё ин ки аз мақсад ё ин ки ба ягон давлати дигар ба хонданӣ мераванд. ман гуфтанӣ ҳастам барои ҳар яки онҳо вақте касбро гирифтанд пеша кунанд, ҳамавақт дар фикри касби худ бошанд, хонанд, аз сидқи дил ҳаракат кунанд то ин ки мутахассис шаванд. мутахассис шуда дар ватану халқи ба ватану халқи худ хизмат кунанд.
ин акн ман намедонам ин орзуи ки ҳаст мақсад орзуи дигар мақсад ҷаҳононе ки орзуи дигар шахсот чи аст. орзуи ягонаи ман ҳамин аст. саломат бошед, саломат бошед. Мо бисёр хурсандем ки ҳамин хел ҷавонҳо дорем. бовар кунед, мо бисёр хурсандем.